футболи кишвар интизор хоҳем буд. Хуб, ҳоло вуруди дастаҳои Хуҷанович бозӣ мекунанд. Петр Гигич таҳта Милан Миланович сармураббии дастаи Хуҷан мекунанд. рақами 31 дарвозабон Иззатулло Турсунов, рақами дуюм рақами 23 Дилшодҷон Каримов, 21 Фирдавс Чакалов дар марказ. Бо як бозии ҷолиб хушҳол хоҳанд кард футболбозони дастаи бартараф карданд ва имкон надоданд. боз як ҳамлаи бозингарони дастаи Исхат ҳам таваҷҷӯҳ мекунем. Фурсати бисёр хуби голзанӣ ва дарвозабони 11 ҷаҳонгир Йован Анжелович буд. фурсат ҳаст барои футболбозони дастаи Хуҷанд ва тири дарвоза кӯмак мекунад. дар дақиқаи 9-уми рақобат беҳтарин шонс буд. Канор Фирдавс Чакалов, Санҷар Ихсибоев, биёед таваҷҷӯҳ мекунем. гузариши ӯ ва пас зарба ва аммо зарба хуб набуд. ирсоли тӯб ба Фирӯз Қараев. партоба Ҷаҳонгир Эргашев. имконияти бисёр хуб барои футболбозони дастаи Хуҷанд, вале чиро мунтазир мешавад Эргашев. акнун зарба, вале бенатиҷа. партоби хеле баланд, аслан зарба ҷониби дарвоза буд. ҳамлаи навбатӣ ва як имконияти бисёр хуб зарба ва гол. ҳисоб кушода мешавад. дӯстони азиз, дар бозии имрӯза аз ҷониби хуб лаҳзаи такрор ҳам аз ин зовия нишон дода мешавад. Парвиз Алиев муаллифи гол шуд. топ дар ихтиёри меҳмонон. Бекзод Саидов, зарбаи ӯ ва бисёр хавфнок буд барои дарвозабон Александр дастаи Хуҷанд. мехоҳад ки футболбозони дастааш натиҷаи хубтар ба даст оваранд. Парвиз Алиев дубли ӯ ва гол. ҳисоб 2-0 рах накунад. таваҷҷӯҳ кунед ӯ чӣ гуна асои ба Кимов гузашт ва тӯбро ба дар ин дарвоза равон кард. дарвозабон хуб, садои иштоки довар Хуршед Дадабоев аз фарҷоми бозии даври аввали чемпионати Тоҷикистон ба ин даст.